Assalomu alaykum hamvatanoни aziz. Imroz 1 aprel 2023 hamvatanoни aziz, ma ay Moskva под Moskva ба Тоҷикистон бор мебарем. Ба Тоҷикистон тарафҳои Регар, Шаҳринав, Ҳисор, Душанбе, тарафҳои Хатлон, Уяле, Хуросон, Қурғонтеппа то Кавқозобода мерем. Ҳамватони азиз, фурара бор кардастем. Як пролёт мондагӣ, як пролёт ягон 2 тонна 3 тонна бор меравад. Ҳозир камтарак бор мондаги, бо ягон 2 тонна бор дар кор мешавад. Кадом то бор дошта бошед, ин ҳамин номерода срочно занг занед. Имрӯз пага мошин худо хоҳад раҳ намебурад, ё ҳамин рӯз ё пага мебурад. Кадом то бор дошта бошед, срочно занг занед ҳамватони азиз. Ҳамватони азиз, кадом то ай Москва 100 кило, под Москва 200 кило бор мошин ба хизматҳои шумо меравад, худшон мебиёрад ҳамватони азиз. Видеоро поделиться кунед, кадом бор дошта бошад, срочно занг занад. Класса зеркинед, ҳаматонда раҳмат. Бо як бори дигар номеро анҷом медиҳем. این همه نامه همتون عزیز، این همه نامه را سرچ نزنید. همتون در رحمت.